оя ба пуррагӣ имкони идора кардани ҳиссиёт вуҷуд дорад? Инсон метавонад ҳиссиёти худро идора кунад? бале инсон метавонад худашро идора кунад, ҳиссиёташро идора карда тавонад, агар вай инсони солимақл бошад, ақлнақиб намонда бошад, соҳиби ақлу ҳуши солим бошад, ҳиссиёти худашро идора карда метавонад. ва ҳиссиёти худашро идора карда тавонистан аз характери инсон вобаста аст. тавре ки илми психология исбот намудааст, характер дар инсон вобаста ба муҳит, вобаста ба ҷомеае ки ӯ қарор дорад шакл мегирад, ташаккул меёбад ва характер хусусияти тағйирёбандагӣ дорад. аз ин рӯ мо наметавонем гӯем ки характераш чунин аст, онро тағйир дода намешавад, характери вай ҳамхел бадфеъл аст, бадқар аст, вай ба наздикӣ накунед, бо вай муноқиша накунед. ин чизҳое ҳастанд ки инсон ҳатман метавонад худашро тағйир диҳад, идора кунад, вобаста ба муҳите ки вай қарор дорад, вобаста ба муҳите ки минбаъд ӯро фаро мегирад, характераш ба ҳамон муҳит, ба ҳамон ҷомеае ки вай ҳаст тағйир меёбад, мутобиқ мешавад. яъне инсон метавонад ҳиссиёти худашро ба пуррагӣ идора карда тавонад. ва идора кардани ҳиссиёт пеш аз ҳама аз иродаи ӯ вобаста аст. агар вай иродаи мустаҳкам дошта бошад, дар назди худаш мақсад гузорад ки ман хоҳам ки анами ҷамъият, анами муҳите ки ман ҳастам маро қабул кунад, метавонад характерашро вобаста ба ҳамон муҳите ки вай қарор дорад мутобиқ кунад, тағйир диҳад, беҳтар гардонад. яъне аз худи шахс вобаста? яъне вай аз худи шахс, якум аз худи шахс вобаста аст, дуюм аз муҳите ки ӯро фаро гирифтааст вобаста аст.